ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настроениятон созай. имрӯз чӣ хеле десем бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. бисёр навори хубаи мошинҳои арзонае бардро. видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунем, боварӣ дорам ки 100% шумода маъқул мешавад. ва касеро мефорад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам. агар буфоратон бардро бидуроин хонаҳои фурӯширо дар ӯ канали дигарин тамошо кунен, ӯ каналам зури бадай. ва бардро дар ин канал бардро мошинҳои арзон мепартом тамошо кунен, роҳат кунен. ҳамин як дона лайки бепала бижиқен, ҳамин видеоро дар имоатон падлица кунен. агар ягон каси ягон чизи фурӯшӣ дошта бошад, ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапаш бинависен. рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. беҳтарин мошинҳоро мондагем. ай ҳамин видео боварӣ дорам ки як мошин маъқул мешава, як мошин мехаренда зури бад омадагиай. дӯстони азизи мошини десен Daewoo Leganze соли баромадаш 1998, судишвориш бензин газ кор мекунад. кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагиае ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, тамом дига ҳама ҷош 100%. қарор дорад бардро мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 10,000 сомонӣ мегӯяд. маҳрамат нас номрош, занг бизан мошина бихар. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. додараки шумо дар рӯи навор дидесен аз бемории лекоз, яъне ки бемории хун 1 соли 6 моҳ шид ки ранҷ мекаша. аз рӯзи ҳамин додарак касал шидай падаршон партофта рафтагӣ будиянд. модаршон аз мо хоҳиш кардан ҳамин навора дар каналтон бимонед, то ки бардорое ки ба хотири Аллоҳ кӯмак мерасонанд камеам боша барои мо ёрдам мешавад. гуфтагие бардро шахсоне ки метавонанд ёрдам карда ба хотири худо, ба хотири ҳамин додарча як ёрдам кунем. ина номрои десем бардро номрои Душанбе ситишай ва дар ҳамин рақамҳо имоам дора номрои модаршонай. касе кӯмак карда метавонад бардро камеам боша ёрдам кунен ва касе наметавонад кӯмак карда аму як дона лайки бепала биҷихен, то ки навор паҳн шавад, дига бародарам бибинанд, ҳамин додарчара ёрдам кунанд. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. дар видеои пешина бардорои ки ай ғарибӣ нависта буданд ки мошинои маладиёжни мисол ВАЗ-2107 ё ВАЗ-2106 монен, бардорои на якта ВАЗ-2106 арзонтар ёфтам. соли баромадаш 1998, судишвориш бензин газ кор мекунад, кузов сидан, ранги сафед, объем моторша 1.6 литр гуфтагиай, коробка механик бардро. сои мошин мегӯяд ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, дига маълумотош навистагӣ нест. қарор дора бардро дар шаҳри Хуҷанд, нархша 15,000 сомонӣ мегӯяд, арзонам мешава, алишам. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед, номрои Тоҷикистонае. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. касе ки мошини сидан гуфтесем бардро, ина мошини арзона айдаст натен. Opel Astra соли баромадаш 1997, судишвориш бензин газ кор мекунад, кузов сидан, рангаш золотистӣ, яъне ки ранги тиллоӣ, ранги хадавое бардро. объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам кондиционер надорад, ҳуҷҷатош 5 моҳи дигае, расходаш 10 литр газ қати 90 километр мегардид. маълумоти бештара занг бизанед гуфтагие бардро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 33500 сомонӣ мегӯяд, бо арзонам мешавад. занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. лайкҳоро фаромӯш накунем бардро ва ҳамин видеоро дар имоатонам падлица кунем. дӯстони азизи мошини десен Daewoo Tico соли баромадаш 1997, судишвориш бензини холӣ, кузов хетчбек, ранги сафед, объем моторша 0.8 литр гуфтагие, коробка механикае. мошин нағзае гуфтагие бардро. қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ, нархша 10,000 сомонӣ мегӯяд, арзонам мешава, алишам. гуфтагӣ нест бардро ба чӣ алиш мекунам? хай занг мезанед, мепурсен ё алиш мекунед ё ки 10,000 сомон денем, Тикои беҳтарина мехарен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин мошини десем бардро Opel Zafira соли баромадаш 2000, судишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша минивен гуфтагие, рангаш серебриси бардро. ҳолати балонош хубай, ҳолати краскашам чӣ хеле десем фасонай.
рангаш серебристӣ гуфтам бардро, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, автопилот дора, 4 электропакет элегансай, срочни пулум дар корай гуфтагие. қарор дора мошин бардро дар шаҳри Хуҷанд, нархша 42800 сомонӣ мега, бо арзон мешидай. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. дар видеоҳои пешна нависта буданд ки BMW бумон бардро BMW ана 5 гуфта буданд ё 3 гуфта буданд. хайне якта BMW 3 ёфтем. соли баромадаш 1994 аст. сӯзишвориш бензин газ кор мекарда. кузов сина рангаш сирх. объем мотораш 1.8 литр бардро, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. дига ҳечи навистагӣ нест. хай мисол маълумоташ шумо занг мезанед мепурсен. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 17000 сомонӣ мега бардро. 17000 сомон BMW 3 серия ай. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесен бардро имконият боша лайка бичиқен ва ҳамин видеора дар имоатон падлица кунед ва дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошино шумода дар корае, кадом мошина нарша фаҳмиданиен. дӯстони азизи, мошине десен Toyota Mark II, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов седан, объем мотораш 2 литр, коробка автомат будае. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дора бардро мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархша 18500 сомонӣ мега, бо арзон мешидае. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагие, тамом. 18500 сомонӣ нархаш. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. анаи мошине десем бардро Toyota Avensis будай, соли баромадаш 2003. хай солҳои хеле навтар шай. сӯзишвориш танҳо бензин, кузоваш универсал, рангша бардро мокри асфал гуфтагие. объем мотораш 1.8 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. дига маълумотош навистагӣ нест. қарор дора бардро мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 35000 сомонӣ мега, арзон ҳам мешава, алиш ҳам мешава. номрои телефонаш ҳаст, занг бизанед бардро, мошини хуб аст, 35000 сомонда бихарен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. бардрои ки ай ғарибӣ тамошо мекунанд, мошинои маладиёшни бисёр менависанд дар комментария ва бисёр ай тоҷикистон ҳам тамошо мекунанд бардрои мо. ҳам хеле мошинора бисёр мепурсанда бардро. хоб ВАЗ 2112 соли баромадаш 2002, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечибек гуфтагие, ранги сафед, объем моторша бардро 1 литр, коробка механикае. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, бардро қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша 11000 сомонӣ мега. арзонтар айне ки нархаш 11000 сомон, солаш 2002. ина номрои телефонаш, занг бизанед харидор бошен. бардро эълона давом метем. ин мошине десем бардро Opel Vectra B мебошад, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, рангаш серебриси, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мотораш простоя, аккумулятораш навай, балонош соз, камераи пеши қафо ҳастай, документош то 04/2022 бидай. харидори аниқ занг бизанед, харидори конкретни мақсад занг бизанед, бо арзон мумкин бишава. қарор дора бардро ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 27000 сомонӣ мега. састаини мошине ки зур ай хидм намгарини маъқул шид. 27000 сомон занг бизанед. бардро эълона давом метем. ана дар видеои ҳамин мошинои фурӯшӣ бисёри бардро як хел вақт менависанд ки ягон мототсикли арзонтар боне ки соз боша. бардро ин мототсикла десен чӣ хел састаиниш фасонае, ҳолати дискош мисол ана ҳамин видаш фасонайда. хоб соли баромадаш бардро 2015, объем кубаш 200 будай. соҳиби ҳамин мототсикл бардро мега ки срочни пулум дар корае, 100% ягон компания надора, бо савдо мешидае. қарор дора бардро ҳамин мототсикл дар ноҳияи Данғара, нархша 8000 сомонӣ мега, арзон ҳам мекардай, алишам. номерош ҳаст, занг бизанед. дӯстони азизам, эълона давом метем. касе ки тамошо кардесен бардро имконият боша лайка бичиқен ва ҳамин видеора дар имоатон падилица кунед, я дастгирӣ кунед бардро ва дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошино шумода дар корае.
хова бардорои мошини десен грузовой газелай соли баромадаш 2004 мотораш 406 будай 2004 сол хай састаяни мошин чихеле десен фасонай ҳолаташ хубай қарор дорад дар шаҳри Истаравшан нарша бардоро 48000 сомонӣ мега 48000 сомонӣ ина номерои телефонаш номерои Тоҷикистонай занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардем ва агар видеои имрӯза шумо да маъқул шуда боша ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен ҳамин видеоро дар имоотон падилитса кунен ва чӣ мошине ки намондум бардоро дар комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам ки ҳам мошинаи гуфтаги шуморо биёвам намхел навор кунам реклама кунам. ва бардоро як чиз дига да ёдум зад касеро мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем дар комментария канали диими хидмат закрепит кардагиам дар ӯ канал видеои хонаҳои фурӯшӣ мешава ӯ каналам бидурен тамошо кунен. ям хеле буд бардоро видеои имрӯза то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша дастгири моро фаромӯш накунед. хайр.